ChatGPT, агар ту одам мешидӣ, барои сар кардани барномасозӣ кадом забона интихоб мекардӣ? اگه قرار بود به عنوان یه آدم برنامه نویس انتخاب کنم، احتمالاً زبان پایتون رو انتخاب میکردم، چون هم خیلی همه کاره، هم یادگیریش راحته و کلی کتابخونه و ابزارهای قوی داره. البته انتخاب زبان به هدفها و سلیقه هم بستگی داره. ماں гапша ба забони худмон хушрӯтар мефаҳмонам. мега Python интихоб мекунам. барои чӣ? барое ки китобхонаҳош зиёдтар, направлениёш зиёдтар, сообществои калон дорад ки саволота тез ёфта метавонед ҷавоб. ва шумо худтон медонед ки ChatGPT просто айпечи худаш гап намезанад. ин на основаи анализ кардани як галаданиё ҷавобша мега. агар ки шумо олиян фикр кардаиста бошед ки чӣ забона бихонам, Python мехонед. агар шумо фикр кардаиста бошед ки дар ки ҷо бихонам, дар академияи мо мехонед. барои аз оянда қафо намондан барномасозиро бо зеҳни сунъӣ сар кун. дар академияи мо самтҳои барномасозӣ аз сифр, сохтани вебсайт бо зеҳни сунъӣ, тайёрӣ ба олимпиадаи барномасозӣ дарс дода мешаванд. ва на танҳо ин, ҳамчун бонус истифодаи дурусти зеҳни сунъӣ, сохтани телеграмбот бо Python, сайтҳои фриланс, тарзи суҳбат бо клиент дарс дода мешаванд. нархи дарс аз тамоми дигар марказҳои омӯзишӣ арзонтар. барои маълумот дар директ нависед. ҳаёти нав бо барномасозӣ.